салом, як хабар. Алайҳи муаллиме ки барои шапотӣ задани хонандаи мактаб дар шаҳри Левакан муттаҳам карда мешавад, парвандаи ҷиноятӣ боз карданд. Аз раёсати маорифи ин шаҳр ва Азия Плюс хабар доданд ки нисбати омӯзгор Фарҳод Назаров бо моддаи 174 кодекси ҷиноятӣ, яъне иҷро накардани уҳдадорӣ оид ба таълиму тарбияи наврас, парвандаи ҷиноятӣ боз шуда тафтишот идома дорад. Ин ниҳод сабаби шапотӣ хӯрдани хонандаи мактабро шаҳр дода гуфт талаба низ бегуноҳ нест. Меҳмед Бозоров, хонандаи синфи 11 мактаби рақами 4 Левакан, на танҳо ба ҳарфи омӯзгор гӯш накардааст, балки ӯро таҳқир низ кардааст. Баъди ин хонанда шапотӣ хӯрда аз ҳуш рафтааст ва 6 рӯз дар беморхона табобат гирифтааст. Табибон гуфтанд, ин хонанда аз майнаи сараш осеб дидааст. ҳоло санҷишу таҳқиқи ҳодиса идома дорад ва қазия бо чӣ меанҷомад, мо шуморо ҳатман огоҳ мекунем. Аз Зедмобайл миллионро гирборди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 30,000 сомонӣ бурд карда мешавад. Бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчӣ бозӣ бурд шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст.